салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу дӯстон ва ҳамватанони гиромӣ. пеш аз ҳама худованди қодир яктои хубе ҳамторо шукрона мегӯм барои тамоми неъматҳои хубаш. аммо баъд тасмим гирифтем имшаб бо шумо дар пахши мустақим як чанд соате дар атрофи ҳаводиси дар марзи Тоҷикистон ва Қирғизистон мегзарад суҳбат дошта бошем. ва мавзӯи банда аллакай маълум аст, дар экран шумо мебинед, ёки номаш навиштагӣ ва сурату аксҳо ҳастад. пеш аз ин ки суҳбат оғоз кунем, аввалан ҳамдардӣ хидмат ба хеши табор ва наздикони қурбонишуда, чи аз сарбоз буд ё шаҳрвандои оддӣ буд, ки дар ин заду хурди мусаллаҳона ҷон додан. дар ин моҳи мубораки рамазон парвардигори олам мавриди авф ва бахшиш қарор шуда. аввалан бахши якуми суҳбатронӣ дар бораи Раҳмонов аст иншоаллоҳ, ва бахши дуюмаш дар бораи генералҳо ва бахши сеюмаш дар бораи фавтидагоне ки дар ин задухурд аз олам даргузаштан. иншоаллоҳ се бахшда суҳбат мекунем. аввалан мехоҳам барои шумо як ёдовар бошам аз мансаб ва тахаллусҳои Раҳмонов. шумо бибинед, Раҳмонов ҳар ҷое ки сафар мекунад, агар ба таърихош бугум шояд вақт зиёдтар меравад, ки кадом вақт қаҳрамон шид, кадом вақт пешвои миллат шид, кадом вақт асосгузори сулҳу ваҳдат шид, кадом вақт сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ шид. сар мекунем аз таърифу тавсифҳое ки Раҳмонов да тахаллус додагиянд. якум, асосгузори сулҳу ваҳдат. шумо медонед Раҳмонова ин тахаллуса додагиянд, худаш хича додагия, охи додагиш нестанд, худаш хича додай асосгузори сулҳу ваҳдат. калимае ҳаст ки ниёз ба тарҷума надорад. сулҳу ваҳдат. ҳамин ҷанге ки байни мардуми Қирғизистон дар марзае ва байни мардуми Тоҷикистон, дар ҳамҷа як нафар асосгузор дар кора, як нафар бигем ки тинҷкун, чӣ мегӯям, оромкунанда дар кор аст, ва унам ҳамин Раҳмонов аст. вақте асосгузори сулҳу ваҳдат бошад, асосгузори сулҳу ваҳдат бошад, дар ин задухурд барои чӣ дар байни мардум набуд, ёки чаро ин ҷанга сари вақт сайраша нагирифт, яъне пеша нагирифт. асосгузори сулҳу ваҳдат буда. чӣ шумо фақат ҳамун 97 даира асосгузор медонед? дигар баъд аз 97 мо 2008, 2009, 2010, 12, 15, 18, 19, 20 ин ҷангҳое ки доштем дар дохили ватан, дар ё асосгузори сулҳу ваҳдат, намедонам герой қаҳрамон дахолат кардан ҳақ надошт. асосгузори сулҳу ваҳдат буда. фақат ҳамун 97 дай тамом. баъд аз ӯ чӣ? агар танҳо барои ҳамун 97 бошад, ва дар пишти ҳамин суҳбат бигӯӣ ки асосгузори сулҳу ваҳдати 97, яъне ки бидона ки ҳамун 97 да ҳамин сулҳ кард, тамом. дигар ӯ сулҳ дурӯғ буд рост буд, уш ба ҳаволаш ба ҳамун Раҳмонов ва атрофиёш. дигар пешвои миллат, унвонҳоша гуфтистам. асосгузори сулҳу ваҳдат. ин агар унвоноша наган, Раҳмонов ё шарм мекунад ё ки изо мекашад, бояд ҳамин унвоноша биган. дар радио, телевизион, раҳрӯ, сафарош пешвои миллат. миллат гуфта инҷа мо охир дар Тоҷикистон аз тоҷик сар карда, қирғиз, қалқ, узбек, ҳатто немис, рус ва турк забонае ки турктабор, як чанд миллатҳое ки дар дохили Тоҷикистон дорем. ин пешвои миллатае. кадом миллат? пешвои тоҷикоай, қирғизоай, урусоай, узбекоай, кадом миллат дар пешва? хоб агар бигем ки аз тамомаш, аввалан ки ҳеҷ қабул надорад пешвора. ира ҳеҷ қабул надорад. агар бигем аз тамомаш, дар инҷа мардуме ки дар ворух, яъне ки ҳамун
марзи байни Қирғизистон ва Тоҷикистон ҷанг рафтиста, пешвои миллат боша, бояд анаму миллат дар пушти дар анаму ҷанг, дар анаму задухурд, дар анаму сахтӣ бояд дар сафи пеш мебуд, миллат аз пушташ. Пешво ҳамра мегӯяд. Агар не чира шумо мегӯям пешво? И агар ба он гуфти бародаро пасвош бигем мешавад. Пасво ҳама барава қурбон шава, ҳама барава ҷанг кина, ҳама барава бигем ки низо бара задухурда иштирок кина, и пасво дар онҷа бимонад. И пасво пешво нест. Пешво нафарра мегӯянд ки дар сафи пеш бошад. Барои чӣ мегӯянд ки пешнамоз ё пешдаро ё ки эмом мегӯянд. масҷидо дар медонед на, як нафара эмом мегӯянд. Меравад дар намоз дар пеш аз пушташ муқтадиш ё ки ҳаму мардон намоз мехонанд, ура мегӯянд пешво малора. Чӣ дар ҷаноза бошад, чӣ дар намоза бошад. Ана Раҳмонов вақте ки пешво бошад, дар ҳамин ҳодиса, дар ҳамин бигем ки ҷанг, дар ҳамин хунрезиҳо бояд дар сафи пеш бошад, барое ки пешво ҳаст. Хоб, ман кӯтоҳ суҳбат кунам атрофи унвонҳош. Сеюм унвонаш қаҳрамони миллат. Қаҳрамони миллатш мегӯянд. Агар аз киноҳо ё аз таърих бигем, шояд ки зиёд гап меравад дар инҷа. Қаҳрамон кира мегӯянд, медонед на? Нафари ягон кори бисёр беназир, бисёр кори як фавқулодаи мекунад, як қавия, як бигем ки паҳлавона, чемпиона, ҳай мешавад қаҳрамонаш бугӯй. Раҳмонов ба чӣ кориш қаҳрамон шид? Хоб, ман намедонам, соли 99 қаҳрамонаш додам, ба чӣ кориш шама ман намедонам. Дурӯғ. Не ки қаҳрамон бошад, паҳлавону чемпион бошад, дар ҳамин ҷанг ҷои паҳлавоно буд. ҳамин ҷанг, ҳар ҷое ки ҷанг мешавад, ҳар ҷое ки ҳамтари ноором мешавад, ҷои паҳлавоно, ҷои қаҳрамоно аст. ҳамин ҷанг, ҳамин ҷои ҳамин хеле одамо аст. Шаб қаҳрамон набуд дар байни мардам. Дар ҷанг чӣ ба набуд қаҳрамон? Паҳлавон, чемпион бояд ба заминфурӯшӣ 2 карат, 3 карата. Хоб, масъалаи дигар. Сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, генерал артиш Эмомалӣ Раҳмон. Медонед, изваниша худаш хуча додай? Ё касе дода бошаш? либосои ҳарбӣ якчанд бор пӯшидаги дар парадҳо, дар ҷангҳо либоса бипӯш. Дар парад барои чӣ ту тамошо рафти, унҷа барои кайфу сафои суратгирӣ рафти либоса пӯшидӣ? Ҷангда ё ки дар ҳамин задухурд бояд ҳамун либосота мепӯшидӣ. Ҳама медонист ки ту воқеан генерал артишӣ. Воқеан генерал артиш дар ҷанг нест. Чӣ дар ҷанг нести? Дар задухурд нести. Ту анамиҷа ҷои генералҳо буд, ҷои анами командонҳо, ҷои анами командирҳо буд ё фармондеҳо. барои чӣ набудӣ? Ту генерал артишӣ. Ту бояд артиша мегирифтӣ, мерафтӣ. ё ки фармон медодӣ, артиш бира, мардум ту дар ҷоят бишӣ, мардуми осоишта. дидед? Президенти вазифаш, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. Медонед не? Ғайр аз ин бо раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Ҳар душам даи масъала, даи қазия рабт доранд. Ман лаънат мефиристам. Лаънати бисёр болову зебо мефиристам ба ӯ ҷоҳиле ки надонад масъулият чӣ аст. Масъулията надонад чӣ аст. Масъулията надонад. Лаънат ба ӯ хеле ҷоҳил. ё масъулан бидонем ба рӯзтона бисёр мо ҷоҳил зиёд дорем, бесаводу гумроҳ зиёд дорем. Бидонем ки масъулай Раҳмонов, вазиро масъулай, раисо масъулай, дар ҳамин ҷа президент ҳаст. медонед на? Президент ҳаст, раиси ҳукумат ҳаст, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ ҳаст, генерал артиш ҳаст, пешвои миллат ҳаст, асосгузори сулҳу ваҳдат ҳаст. чаро дар ҷанг нест? ҳама ёда бидая, ҳама ёра мегӯй, шлагбаум ё ки ҳамун блокпостора мегӯй, баъд номаша мегӯя пеш. номда бояд ки одаме боша, яъне ки фахр куна ба як одами ин номҳо, ин унвонҳо мезеба ки воқеан ҳамун одам арзиш дошта ё ки ҳамун корора карда ё ки то мурданша мекуна. дар ҷангҳо, дар сахтиҳои мардум неста. Чӣ хел амира
هم جاهلا همون لعنتی ها میرن تری میگن همین عنوان ها را میتنش. اگر در ولایت سوخت شاهدیم، من نوار نمیمونم، جشن کادو، ایدی اصل، خربزخوری بهترین، تربزخوری بهترین فستیوال اوشی پلاو شود، رحمانوف بله همونجا حاضره. در همونجا حتی با دفتر روچکه در پیشش بها میده که تا خشرو خوردی، تا بزه خوردی، بهای تا 5 تا آفرین، تا هدیه توفا را تا بگی. میدونی نه شاهد هستین یا که با هم نوار بمونم در جشن ها، در رقص بازی، در همین صفی پیشه نگفته حتی میرود، خبرش نمیکنه، دوان میرود. برای همین را باید اساسگذار جشن سرودها مونه، پیشوای رقصه ها و نمیدونم سراینده ها مونهشون، این نمیزه با قهرمانی ملت، اساسگذار صلح و وحدت، چمپیون تاجیکستان نمیزه بداره. در جنگ، در خونریزی ها با میگم که اما عنوانش یک طرف، تنها این منصبش و کمی وظیفش بسته کفایه میکنه که پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، رئیس حکومت دو تا منصب داره، دو منصب است کردگی. باید در قضیه مردم واروخ خودش اشتراک میکرد. اگر اشتراک کرده نتونست، بگذار ترسید، این مردن ترسید. چرا افیر تلفن نداری، کامپیوتر نداری در پیشت، با مردم داری، تو شیطان داری، ابلیس، تو تلفن داری، تلویزیون داری. ما چند بار دیدیم با سازمان ها، با کشورهای بگیم خارجی، با راهبراش در طریق آنلاین صحبت کردی. تنها تو مردم از شوم میبینی، تو مردم بد میبینی، تو از مردم میگریزی و مردم نمیتونی آنلاینی صحبت کنی. نمیتونستی با مردم تو آنلاینی صحبت کنی و تو درد دل کنی. مردم خبر میکردی در اینجا چی گپای، قطعی مردم میبودی، تو اولی فخر میکنی، بعضی ها با چکچکت میزنن که تو مردمی. چرا با مردم گریختی؟ با مردم چی با نیستی؟ در روزهای سخت، در روزهای وزمین، مرگ، خونریزی، دهشت، عملات تروریستی، چرا تو در بر مردم نیستی؟ در رقص بازی در بر مردمی؟ حیران تو بزرگ هم مردم، اما تو چی افسون کرده اون مردم که در رقص بازی ترا با دستگیری میکنن، در بریت میستن، ترا خوشامدگویی میکنن. نگاه کنید چند نوار داره رحمانوف. در نوارهاش میدونه که دعوت به چی میکرد؟ وطن از ته دل دوست بداره، از ته دل دوست بداره، هیچ گاه با وطن خیانت نکنید. وطن رحمانوف دوست نمیداره، تو بچه ها دوست نمیداره، اولادو دامادو دوست نمیداره. وطن باید مردم عادی همون کمبغلا دوست بداره. و میرن قربان میشون تا شما زنده باشید، تا شما زندگی آسایشته داشته باشید. مردم شما بدونید، نفرا که میگن ما وروخ میریم، ما میریم جانمون میتیم، شما میرین قربان میشین تا اینا زندگی کنن، تا اینا آرام آزاد باشن. میفهمید؟